ассалому алайкум тамошобинони канали Хушбахт ТВ. дар ин канал асосан фактҳои аҷоиби ғайриоддӣ пешкаши шумо карда мешавад, вале имрӯз ман хостам бароятон як ҳикояи ибратнок нақл кунам. умедворам ин ҳикоя кӯмак мекунад то зану шавҳар якдигарро зиёдтар қадр кунанд. вақти хӯроки шом хона баргаштам. занам хӯрок тайёр мекард. ман хостам бо занам дар бораи қатъ кардани никоҳамон гап занам. мавзӯъро оғоз кардан хеле мушкил буд ва гапро аз ҷумлаи ман бояд инро ба ту гӯям сар кардам, вале ӯ ҳеҷ чиз нагуфта корҳои худро давом кард. дар чашмони ӯ дардро дидам, аммо ман бояд гапамро ба охир мерасондам. мо бояд ҷудо шавем гуфтам. аз ҳаракатҳои ларзандаи лабони занам танҳо як калима «чаро» шунида шуд. ба ин савол ҷавоб додан мушкил буд. чӣ гуфтанро намедонистам. ба ӯ чӣ тавр фаҳмонам, ки дигар ӯро дӯст намедорам. нисбати вай танҳо ҳисси раҳм дорам. ба ӯ раҳмам меояд. дар дилам бошад аллакай дигар зан қарор ёфтааст. рӯзи дигар ман барои қатъ кардани никоҳамон ҳамаи ҳуҷҷатҳоро ҳозир намудам. ба номи занам хона ва мошинамро гузарондам. аммо занам аз қаҳр ҳуҷҷатҳоро даронд ва аз ман ҳеҷ чиз ба ӯ даргор набуданашро қайд намуда боз ба рехтани ашки чашм шурӯъ кард. шаб ба хона хеле дер танҳо барои хоб кардан омадам. занам дар курсӣ нишаста чизе менавишт. ба ӯ аҳамият надода ба оғӯши хоб ғарқ шудам. байни шаб бедор шуда дидам, ки занам то ҳол чизе навишта истодааст. ман ба ҳоли ӯ парво накардам, чунки дар қалбам нисбати ӯ зарраи меҳр намонда буд. дар субҳи бомдодӣ занам барои қабул намудани талоқ шарт доштани худро баён кард. шарти ӯ чунин буд: дар муддати 1 моҳ мисли оилаҳои хушбахт рол бозӣ кунем. ҳар рӯз ӯро ба дастам бардошта ба хуҷра дарорам, ба мисле ки дар оғози ҳаёти занушӯиамон бо нигоҳи пур аз муҳаббат ӯро бардошта ба хуҷра медаровардам. шарти занам барои ман ҳамчун сафсата менамуд. ин акнун чиро иваз мекард? вале агар масъалаи талоқ бо ин ҳал шавад, шарти занамро иҷро кардан мушкил набуд. ман розӣ шудам. дар рӯзи аввал вақти занамро ба дастам бардоштам, худро хеле нороҳат ҳис кардам. гӯё занам барои ман бегона буд. писарамон ин манзараро дида падарам модарамро ба дасташ мебардорад, гӯё хариб аз шодӣ ба осмон парад. занам оҳиста ба гӯшам ба ӯ ҳеҷ чиз нагӯй гуфт. рӯзи дуюм занамро ба дастам бардоштан он қадар нороҳатам накард. дар чеҳраи занам каме оҷангҳо пайдо шудааст ва якчанд мӯйҳои сафед. магар сабаби ин оҷангҳо ман шудаам. дар ин 10 соли ҳаёти занушӯиамон занам ҳамсари хуб буд. бо талоқ ба ӯ миннатдорӣ кардан каме виҷдонамро мехарошид. дере нагузашта байни мо каме меҳр пайдо шудагиашро эҳсос кардам. рӯз то рӯз гӯё ин меҳр зиёд шуда истода бошад. занамро ҳар рӯз мебардоштам. аҷиб дар он аст, ки ӯ рӯз то рӯз сабук мешуд. дар рӯзи охирин вақти хостам занамро ба дастам бардорам, ӯ дар назди ҷевони либосҳо истода буд. хайротовар ҳамаи либосҳои занам ба ӯ калон. ӯ чунон хароб шудааст, ки ӯро ҳамчун як лухтакча бардоштан. нахот занамро фикру ҷудоӣ бо ман ин қадар хароб карда бошад. ӯро ба дастам бардоштам. ӯ маро сахт оғӯш гирифт. худро дар ин лаҳза тамоман дигар хел ҳис кардам. калиди мошинро гирифта зуд ба корхона равон шудам. зане ки ман хостам ба ҳамсарам иваз кунам ҳамкорам буд. имрӯз бо қарори ҷиддӣ ба он зан гуфтам, ки бо ҳамсарам ҷудо шудан намехоҳам ва то ҳол ӯро дӯст медорам. оилаи ман на барои нест шудани меҳр байни мо, балки аз сабаби барои якдигар хеле кам вақт ҷудо карданамон вайрон шуда истода будааст. зан бароям шапалоқ зада бо гирья аз ман дур шид. дар ин лаҳза фақат мехостам ба назди занам ҳарчи зудтар баргардам ва боз бо чашми пур аз муҳаббат ба ӯ нигарам. гӯям, ки то охири умрам
вақтро ба дастам бардоштам барои ман бахт аст. аз мағоза гул харида ба хона баргаштам. дар дилам пур аз ҳаяҷон аз зинаҳои хонаам баромадам. занам дар кат хобида буд. ӯ дигар нафас намекашид. хеле дер фаҳмидам ки занам бо бемории саратон мардонавар мубориза бурдааст. аз ин бехабар будам, чунки бо дигар зан банд буда ба ӯ тамоман аҳамият доданро баҳс карда будам. занам донотарин зан будааст. пеш аз маргаш нагузошт ки дар чашми фарзандам ҳамчун падари ноком намудор шавам. дӯстам